ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футболи миллӣ. ҳамаи шуморо дигарбора барои оғози марҳилаи сеюми лигаи олии мамлакат табрику таҳният мегӯем ва даъват мекунем барои тамошои бозии дастаҳои куктоши ноҳияи рудакӣ ва клуби марказии варзиши артиш Помир ки ин бозӣ дар варзишгоҳи Нефтяники ноҳияи рудакӣ доир мешавад. ёдовар мешавем ки ин бозии даври 12-ум аст ва пас аз як моҳи истироҳат, пас аз як моҳи тамошои бозиҳои ҷоми ҷаҳон, баъдан бозам баргузор шудани бозиҳои аввали марҳилаи якашниҳоии ҷоми мамлакат, дигарбора акнун шурӯъ мешаванд бозиҳои лигаи олии кишвар. ва имрӯз мебинем ки акнун дастаҳои куктоши ноҳияи рудакӣ ва ҳамчунин гуфтем ки дастаи клуби марказии варзиши артиш Помири шаҳри Душанбе андари майдони рақобат шуданд. Инҷо биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати дастаҳо. Шурӯъ мекунем аз ҳайати дастаи куктош, чун мизбони дидори имрӯза аст. дар хати дарвоза таҳти рақами 1 Баҳоиддин Холиқов аст. имрӯз бояд бигӯем ки дар ҳайати куктош 4 легионер дар ҳайати асосӣ аст. таҳти рақами 9 Азизбек Султонов, капитан таҳти рақами 17 Аҳтам Холбоев, таҳти рақами 4 легионер Принс Артур, таҳти рақами 22 Сафарзода Фахриддин, 99 Абдурасул Раҳмонов, 7 Одил Бобуназаров, легионер таҳти рақами 19 Идан Окран, таҳти рақами 31 бозам легионери дигар Иброҳим Нодирбек ва таҳти рақами 11 бошад Одил Муҳиддин Одилов, ҳамчунин таҳти рақами 17 Меҳроҷ Музаффаров. сармураббии бошгоҳи куктоши ноҳияи рудакӣ ин Алиҷон Турдинназаров мебошад. дар мавриди ҳайати эҳтиётӣ бозам хоҳем гуфт ки имрӯз ҳайати эҳтиётии дастаи куктош то ҷое хеле бигӯем ки пурқувват низ аст, аммо чизи дигар имрӯз метавонад мушкил бошад барои дастаи куктош, яъне ки рақобат намуданд бар муқобили клуби марказии варзиши артиш Помир, дар ҳолате ки ҳайати ин даста то оғози марҳилаи сеюми мусобиқоти мамлакат бозам пурқувваттар гардид. ва баъдан дар ин маврид бозам бароятон маълумот хоҳам дод. инҷо ҳама чиз омода аст барои шурӯъи дидор. мутаваҷҷеҳ мешавем ки футболбозони дастаи клуби марказии варзиши артиш Помир омодаанд то ин ки бозиро аз маркази майдон шурӯъ намоянд. хуб, дар дидори имрӯза довари марказ Насрулло Кабиров аст, ёварони ӯ Хусрави Сидиқзод ва ҳамчунин Ҳасан Каримов ва довари чаҳорум бошад Файзуллозода Акобир ба ҳисоб меравад. садои уштаки довар шурӯъ шуд. Насрулло Кабиров ва футболбозони клуби марказӣ бозиро шурӯъ карданд. мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна фишор меоранд футболбозони мизбон. туп аз майдон берун нашудааст ва инҷо метавон аввалин ҳуҷумро низ эҳсос кард дар иҷрои футболбозони куктош, аммо чунин намешавад. рақобатро бубинед чӣ гуна шадид аст ва аввалин маротиба аллакай қоидаи бозӣ вайрон шуд. дар ҳамин ҳолат аз ҷониби Муҳиддин Одилов қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва бигӯем ки дар дидори имрӯза нозири бозӣ Шавкат Сатторов аст ва нозири доварон бошад Раҳмон Муртазоев. дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати дастаи клуби марказии варзиши артиш Помир ки имрӯз дар ҳайати худ чӣ дар ҳайати асосӣ ва чӣ дар ҳайати захиравӣ се футболбозро аз дастаи Реганта даст ба даст овардааст. инҷо сараввал таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳуҷуми куктош ки чӣ гуна сурат гирифта истодааст. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ аст, онҷо касе нест дар марказ ва фишорро бубинед, имконият барои анҷом додани зарба ва гол! мухлисони сершумори дастаи куктош низ инҷо хушҳолӣ мекунанд дар ҳолате ки ҳисоб боз мешавад аз ҷониби Меҳроҷ Музаффаров. дар ҳамин вазъият дидем ки чӣ гуна капитан Аҳтам Холбоев фишор овард ва тавонист тӯбро ба самти ӯ ҳаво бидиҳад. хеле ҳам оғози пурбарор барои футболбозони куктош пас аз як моҳи таътил фароҳам омад ва дидем ки чӣ гуна як комбинатсияи зебо зери фишори зиёд овардан ба футболбозони дастаи клуби марказии варзиши артиш Помир муваффақ шуданд ки голи аввалинро ба самар расонанд. дар ҳамин ҳолат Абдурасул Раҳмонов, собиқ футболбози бошгоҳи ҳосилоти Фархор, аз канор дидем ки чӣ гуна хуб тӯбро рабуд дар дарёфти тӯб, хеле муваффақ буд дар баробари рақиб ва ӯ тавонист ки дар ин вазъият тӯбро ба маркази ҷаримагоҳ ирсол намояд. сараввал футболбози дастаи
клуби марказӣ ба тӯб расид ки баъдан бозам тӯбро дигар бора ба даст овардан футболбозони мизбону билохир муаллифи гол гардид меҳроҷ музаффаров. ҳамоно мо фурсат пайдо накардем ки шуморо бо ҳайати дастаи клуби марказӣ яъне меҳмони дидори имрӯза ошно намоем, аммо аллакай ҳисоб 1-0 аст. бозам тӯбравоӣ дар иҷрои футболбозони мизбон. Як партофти дигар аз ҷониби одил ба канор ҳуҷум идома меёбад. имкон аст, зарба ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуд. зарбаи кунҷи аввалин дар дидори имрӯза он ҳам ба нафъи футболбозони мизбон аст. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин ҳолате ки ба миён омадааст шумораи 31 ин Нодирбек Иброҳимов буд ки аз канори чап пас аз гузариш аз муҳофизатгари аввалини дастаи клуби марказии варзиши Артиш муваффақ ба задани зарба шуд, аммо тӯб ба кунҷи майдон рафт. бозам аз кунҷи майдон Фахриддин Сафарзода омодагӣ мегирад баҳри тӯбро ба бозӣ даровардан. мутаваҷҷеҳ мешавем. Абдурасул инҷо якдигарро дуруст дарк накардан, зарбаи навбатӣ ва чӣ гуна ҳолати хавфнок. футболбозони Куктош воқеан ҳам дар дидори имрӯза омодагиашон хеле ҷиддӣ ба назар мерасад ва бубинед ки аллакай чаҳорумин ҳолати хавфнок аст дар назди дарвозаи Миралим Муродов, дар назди дарвозаи клуби марказии варзиши Артиш Помир. хуб дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати дастаи меҳмон клуби марказии варзиши Артиш. Миралим Муродов дарвозабон аст дар дидори имрӯза таҳти рақами 77. Рабоӣ бозам дар иҷрои футболбозони Куктош. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. инҷо мутаваҷҷеҳ мешавем ки бар муқобили Идан Окран вайрон гардид қоидаи бозии навбат дар нимаи майдони клуби марказии варзиши Артиш. масофа андаке дур аст барои он ки тӯб мустақиман зарба зада шавад ҷониби дарвоза, аммо ба ҳар ҳол футболбозон аллакай 5 нафар дар хати ҷаримагоҳи дастаи мизбон қарор гирифтаанд аз ҳайати Куктош. мутаваҷҷеҳ мешавем. Фахриддин Сафарзода дар назди тӯб партофтиу ба дохили ҷаримагоҳ ва муҳофизатгар инҷо муваффақ ба бартараф кардани ин вазъият шуд. гуфтем ки Миралим Муродов таҳти рақами 77 дар хати дарвоза аст. Суҳроб Ҷалилов таҳти рақами 21, Парвиз Қашқаров 80, капитан Комрони Мирзохон таҳти рақами 4, 18 бошад Шодибек Ғаффоров, таҳти рақами 13 Бахтиёр Азимов. ин футболбозе аст ки аз дастаи Регартадаст ба бошгоҳи клуби марказии варзиши Артиш пайваст гардидааст. маз дар ҳамин таътил мутаваҷҷеҳ мешавем бозам ба як вазъияти маъмулии дигар ки он ҳам ба нафъи футболбозони мизбон аст. Одил Бобоназаров ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва ҳолати мушкил барои дарвозабон. вале Миралим тавонист ки тӯбро зада аз майдон берун намояд. Расул Пайзов таҳти рақами 6, Доро Бергашев 29, Абдухалил Боронов 11, Самат Шарифов 14, Муҳсинҷон Абдуғафуров таҳти рақами 10 ва сармураббии клуби марказии варзиши Артиш Помир Тоҳир Муъминов аст. дӯстони азиз, мутаваҷҷеҳ мешавем ки дар танҳо 10 дақиқаи қисмати аввал футболбозони Куктош чӣ гуна фишор оварда истоданд ва то ҳол қариб ки аз хати марказ футболбозони клуби марказӣ убур накарда истоданд. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва бозам як зарбаи кунҷии дигар аст инҷо, вале довари канорӣ низ ин чизро тасдиқ мекунад. Фахриддин Сафарзода аз канори рости майдон омодагӣ мегирад бар иҷроиши зарбаи кунҷӣ. партофти ӯ ба камтар баландтар буд дар ин ҳолат. аз ҳамин сабаб футболбозе ки дар маркази ҷаримагоҳ қарор дошт фурсат пайдо накард ки зарба занад ба самти дарвозаи Миралим. ин навбат ҳуҷум бенатиҷа ба анҷом мерасад. на ба зарбаи кунҷӣ табдил ёфт ва на ба зарба ҷониби дарвоза. дар баробари Бахтиёр Азимов ки гуфтем таҳти рақами 13 дар ҳайати дастаи Помир бозӣ карда истодааст ки аз бошгоҳи Регартадаст ба ин даста пайваст шудааст. ҳамчунин бозингари дигар таҳти рақами 29 Доро Бергашев низ бо сабабҳои баъзе аз мушкилот бо роҳбарияти бошгоҳи Регартадаст ин футболбозон роҳ оварданд ба бошгоҳи клуби марказӣ ва аллакай дар ҳайати асосӣ низ мавқеи худро пайдо карданд ва дар аввалин бозии худ ин футболбозон мебинем ки дар ҳайати асосӣ ба майдон меоянд. ирсоли хеле олӣ аст инҷо аз ҷониби Самат Шарифов.
ва ҳуҷуми дома меёбад аз ҷониби футболбозони меҳмон. акнун ин аввалин ҳамла аст дар иҷрои онҳо ки тӯбро бозам аз даст медиҳанд. муаллифи гол меҳроҷ бо тӯб дар маркази майдон. ҳолати офсайд нест. ҳамла метавонад идома ёбад. Нуриддин Одилов аз канор ва бубинед ки чӣ гуна олӣ гузашт дар ин вазъият аз Парвиз Қашқаров. Нуриддин гузаришҳои олии ӯ. бубинед муҳофизатгаронро чӣ гуна саргардон кардааст дар дохили ҷаримагоҳ. ирсол ва бозам қариб буд ки як иштибоҳи Абдухалил Боронов сабаб ба голи навбатӣ мегардид. намазарат ин аз канор футболбози дигар буд ки талош кард. ва айни ҳол Абдурасул Раҳмонов омодааст ки тӯбро ба бозӣ зарорад. партофти ӯ ҳуҷуми дома меёбад. бозам тӯбрабоӣ дар иҷрои футболбозони Куктош аст. мисол ба маркази ҷаримагоҳ имконият барои голи дуюм ва чӣ гуна аз даст додан футболбозони мизбони ин вазъиятро. меҳроҷ Музаффаров буд. бубинед ин футболбоз дар маркази ҷаримагоҳи рақиб чӣ гуна муваффақ аст. на танҳо дар марказ балки дар маркази хатти ҳамлаи дастаи Куктош воқеан ҳам бо як бартарият нисбат ба ҳамдастаҳои худ бозӣ карда истодааст ва ҳамзамон ду муҳофизатгари марказии дастаи клуби марказии варзиши артиш низ хеле ҳам зери фишорҳои зиёди ин ҳамлагар қарор гирифта истодаанд маҳз дар ҳамин ҳолат. акнун 4 нафар аз футболбозони клуби марказӣ ба ҳамла мегзаранд. Абдухалил Боронов партофти ӯ ба маркази ҷаримагоҳ бартараф шуд ин ҳолат. рафти бозӣ хеле ҳам суръати баланд дорад. тӯб зуд аз як нимаи майдон ба нимаи дигар мегузарад. Абдурасул Раҳмонов тӯбро дар майдон нигоҳ дошта тавонист, аммо дар рақобат бо ду муҳофизатгар қуввааш баробар набуд то ин ки рақобат намояд ва қоидаи бозиро вайрон карду дар ҳамин ҳолат бар муқобили Комрони Мирзохон. бозам як талоши дигар, вале ин ҳам авоз бенатиҷа аст аз ҷониби меҳмонон. тӯб пас аз расиш ба пои Абдухалил Боронов аз майдон берун шуд. пас аз ба анҷом расидани бигӯем ки марҳилаи дууми мусобиқоти лигаи олии мамлакат ё ин ки пас аз ба баргузор намудани 11 давр ҳар як дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва Куктош дар зинаҳои сеюм ва чаҳоруми ҷадвали умумии мусобиқот қарор гирифта буданд. ҳамлаи навбатӣ хеле ҳам олӣ. Муҳиддин дар дохили ҷаримагоҳ бозам фиребиу ирсол ба марказ ва имконият пайдо нагардид барои анҷом додани зарба. аз по меафтад инҷо Меҳроҷ Музаффаров, вале қоидаи бозӣ вайрон нагардидааст. ҳуҷуми ҷавобӣ корти зарди аввалин низ дар идори имрӯза аз ҷониби довари марказ нишон дода мешавад. корти зард ба Одил Бобоназаров буд ки ӯ нагузошт то футболбозони клуби марказӣ дар ҳамлаи ҷавобиу бо суръати худ муваффақ бошанд. таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи рақобат. капитан Парвиз Қашқаров тӯбро ба канор ва аут ба нафи футболбозони клуби марказии варзиши артиш Помир. бидуни қоида вайронкунӣ метавонанд тӯбро дар ихтиёри хеш нигоҳ доранд футболбозони меҳмон. Расул Пайзов партофти ӯ ба назди ҷаримагоҳи дастаи Куктош, аммо дар ҳамин вазъият дидем ки Бахтиёр Азимов ба тӯб расида наметавонад. партофти Бахтиёр Азимов аз аут. худи Бахтиёр муваффақ набуд дар ирсоли тӯб ба самти дарвозаи Куктош. биёед дӯстони азиз таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали умумии лигаи олии мамлакат ки дастаҳо дар кадом мавқеъҳо бо чӣ гуна натиҷа пас аз 11 давр қарор гирифтанд. чун бигӯем ки одатан дастаи Истиқлол дар садри ҷадвал аст бо 26 имтиёз, аммо на ба монанди мавсимҳои дигар ки тафовути имтиёзҳояш хеле зиёд бошад нисбат ба рақибони худ. инҷо бошад аввалин ҳолати нобозӣ низ ба қайд гирифта мешавад дар дидори дастаҳои Куктош ва клуби марказии варзиши артиш Помир.
26 имтиёз дорад Истиқлол дар садри ҷадвал аст пас аз 11 бозӣ ва Хуҷанд 24 имтиёз дорад ва рақиби асосии дастаи Истиқлол маҳз Хуҷанд маҳсуб меёбад. Он дастае ки дар мавсими гузашта тавонист аз Истиқлол пас аз 4 соли паёпай ҷоми мамлакатро равояд ва дар финали ин мусобиқот пирӯзӣ ба даст оварда буд бар муқобили қаҳрамони феълии мамлакат. баъдан дар зинаи сеюм клуби марказии варзиши артиш аст. гуфтем ки 17 имтиёз дорад ва бояд бигӯем ки Хуҷанд бо 24 имтиёз пас аз 11 бозӣ қарор гирифтааст дар зинаи дуюм. дар зинаи чаҳорум Кӯктош мизбони дидори имрӯза 15 имтиёз дорад. Хатлон, Регартадаз, Паншер ва Барқчӣ дар зинаҳои баъдӣ ҳастанд ки аз ҳама натиҷаи бадтарин дар нишондоди дастаи Барқчӣ шаҳри Ҳисор аст. дар мусобиқоти имсола ҳамагӣ 4 имтиёз дорад дар 11 бозӣ. бозам як вазъияти хавфноки дигар буд, аммо ин ҳолат бигӯем бенатиҷа ва ҳамчунин бидуни мушкилоти зиёд барои дарвозабони клуби марказӣ ба поён расид. ҳуҷуми сафедпӯшон дастаи клуби марказии варзиши артиш Помир пас аз аут инҷо идома хоҳад ёфт. тафовут миёни имтиёзҳои дастаи клуби марказӣ ва Кӯктош танҳо 2 имтиёз аст. партофти узингари дастаи клуби марказӣ инҷо бенатиҷа буд. Расул Пайзов буд ин футболбоз ки тӯбро ирсол кард ба дохили ҷаримагоҳи Баҳоиддин Холиқов. Расул бозам партоф ба канор ва имрӯз барои футболбозони дастаи Кӯктош имконияти хеле бузург аст ки ба мавқеи сеюми ҷадвали мусобиқот бароянд пас аз пирӯзӣ ба даст овардан. аммо дастаи клуби марказии варзиши артиш Помир ки гуфтем то ҷои ҳайати худро пурқувваттар кардааст ва гарчанде ки дар оғоз футболбозони Кӯктош як навъ бартариятро нишон доданд ва фаъолии худро нишон доданд, аммо мебинем ки пас аз гузора гардидани чанд дақиқаи вақти асосии бозӣ футболбозони клуби марказӣ чӣ гуна рафти бозиро идора мекунанд. ҳуҷуми футболбозони меҳмон ирсол ба маркази ҷаримагоҳ буд. бартараф шуд ин вазъият аз ҷониби легионер Артур Принц. партофти навбатӣ Боронов Абдухалил инҷо пас аз як ҷаҳиш зарбаро равон кард, аммо ноаниқ буд ва фикр мекунам акнун футболбозони клуби марказӣ низ оҳиста оҳиста ба бозӣ ворид мегарданд ва дар идомаи рақобат мо хоҳем дид ки онҳо чӣ гуна муқобилият нишон хоҳанд дод бар муқобили мизбон. хеле паси тӯлонӣ имрӯз дар варзишгоҳи Нефтяник шумораи хеле ҳам зиёди мухлисони дастаи Кӯктош ташриф оварданд баҳри дастгири дастаи худ ва дар умум дастаи Кӯктош дар мусобиқоти мамлакат яке аз дастаҳои сермухлистарин ба ҳисоб меравад ва ҳатто дар сафи пеш низ дар миёни иштирокчиҳо дар миёни дастаҳои мусобиқоти лигаи олӣ низ маҳсуб меёбад. аут барои дастаи Кӯктош. Фахриддин тӯбро аз аут ба бозӣ медорад. партоф ба маркази ҷаримагоҳ буд. дар ин вазъият Азизбек Султонов талош накард ки тӯбро дар майдон нигоҳ дорад ва воқеан ҳам дар ин ҳолат муваффақ гашта наметавонист ӯ. Меҳроҷ Музаффаров тӯбро аз даст дод. Расул Пайзов партофти ӯ ба Шодибек Ғаффоров. Шодибек ба канор. ҳамла идома меёбад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин вазъият. Абдухалил Боронов аз канори чапи хатти ҳуҷум мунтазир ҳаст ҳамеша барои партофтои рақиби худ. аммо то ҳол мо намебинем ки ин начандон партофтои хуб ҷониби ӯ равон карда шуда бошанд. ирсоли навбатӣ ва бозам муҳофизатгари марказӣ ин Принц Артур буд ки нагузошт то тӯб ба футболбозии дастаи клуби марказии варзиши артиш Помир расад.
ҳамла аз канор идома меёбад. зарбаи кунҷӣ ва ин агар иштибоҳ накунам аввалин зарбаи кунҷӣ аст барои футболбозони клуби марказии варзиши Артиш дар дидори имрӯза. Ки тӯбро ба бозӣ медарорад Расул Пайзов. 6 нафар аз футболбозони клуби марказӣ дар дохили ҷарима гоҳ ҳастанд. таваҷҷӯҳ ба ҳамин ҳолат ирсол ва дарвозабон рақобатро идома медиҳад. имконият аст барои анҷом додани зарба ва бозам Принс Артур ин ҳолатро бо муваффақона тавонист бартараф намояд. Расул Пайзов аз канор бо 2 нафар рақобат мебарад ва инҷо тӯб аз пӯи Фахриддин Сафарзода аз майдон берун шуд. идомаи ҳуҷумро мебинем. зарба ва хеле ҳам зарбаи қавӣ. ин зарба боис мегардад ки нигаронии футболбозони хатти дифоии Куктош бештар шавад ва воқеан ҳам агар дар ҳамин вазъият Абдухалил Боронов дар якҷоягӣ бо Муҳсинҷон Абдуғафуров яке аз инҳо муваффақ мешуданд ки ба тӯб расанд дар рафти ҳамин зарба самти тӯб агар андаке тағйир меёфт пас шояд ки ҳисоб баробар низ мегардид. партофтои аниқи футболбозони Куктошро мебинем. пас ба канор ҳуҷум идома меёбад аз ҷониби Нодирбек Иброҳимов. Нодирбек аз по меафтад қоидаи бозӣ вайрон нагаридааст ва Парвиз Қашқаров тӯбро рабуд. инҷо низ қоида вайронкунӣ акнун ба назар мерасад ва ин навбат довар бо қатъият садои уштаки хешро баланд кард. Азизбек Султонов буд ки аз по ҳафтид ва қоидаи бозиро бар муқобили вайрон кардан футболбозони рақиб. муаллифи гол Идан Окран тӯбро ба бозӣ даровард. мазарат муаллифи партофти головар ки ӯ тӯбро ба самти Меҳроҷ Музаффаров ҳаво дода буд. ва гуфтем ки имрӯз дар ҳайати дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ 4 легионер дар ҳайати асосӣ аст ва ҳамчунин як легионери дигар дар ҳайати захиравӣ низ қарор дорад. Аҳтам Холбоев ва зарбаи ӯ ба маркази майдон. инҷо қоидаи бозӣ бар муқобили Меҳроҷ Музаффаров вайрон гардид бар муқобили муаллифи гол дар дидори имрӯза. то ин дақиқаҳо ягона муаллифи гол. ва бозам Идан Окран тӯбро ба бозӣ медаровад. аммо ин партоф ин ки ин зарба ҳам бигӯем шояд дуруст ояд рост ба дастони Миралӣ Муродов рафта мерасад. бахтиёр Азимов тавонист тӯбро ба дастаи клуби марказии варзиши Артиш баргардонанд ва бубинед ки акнун тоҷои онҳо дар идора кардани тӯб бартарият низ пайдо мекунанд нисбат ба дастаи мизбон. Принс Артур тӯбро зада аз майдон берун кард. майли футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш ба ҳамла бештар аст. Меҳроҷ бозам натавонист ки тӯбро дар ихтиёри хеш бигирад ва ӯ дар рақобат бо Парвиз Қашқаров. ба нокомӣ дучор шуд ва тӯб аз майдон берун шуд. Идан партофти ӯ ба марказ. ҳамла идома меёбад вале дар ин ҷо Миралим як таваккал низ карду аз мавқеи хеш берун омад ва бубинед ки Нодирбек Иброҳимов қариб буд ки ба тӯб низ мерасид ва ҳатто ин вазъият низ хавфноктар низ гаштанаш аз эҳтимол дур набуд. аммо Азизбек Султонов андаке хунукназарии ӯ ба рафти ин ҳамла боис гардид ки ҳуҷуми дастаи Куктош қатъ гардад. рақобат дар нимаи майдони клуби марказӣ хеле ҳам шадид сурат мегирад. Расул Пайзов партофти ӯ ба Абдухалил Боронов
паси воқеан амолии Абдухалил ба канор ҳуҷум идома меёбад, имкон аст барои зарба задан. Зарба ва чӣ гуна сейви олӣ дар иҷрои дарвозабони Кӯктош. мутаваҷҷеҳ шудед ки Баҳоиддин Хулиқов чӣ гуна ҷаҳиш кард ва тавонист ки зарбаи анҷом додаи бозингари клуби марказии Варзишшаҳр Тишро бартараф намояд. ин Мусиҷон Абдуғафуров буд ки зарба зад. ирсол аз кунҷи майдон ва бозан дарвозабон Баҳоиддин. рабти бозӣ то рафт ҷолибтар гашта истодааст ва мебинем ки футболбозони клуби марказӣ низ чӣ гуна беҳтару хубтар бозӣ карда истоданд. Муҳиддин Одилов аз канор натавонист ҳамларо идома диҳад дар рақобат бо Бахтиёр Азимов. партофти Самад Шарипов ба марказ, вале қоидаи бозиро вайрон карданд бар муқобили Шодибек Ғафуров футболбозони Кӯктош. Самад Шарипов дигар бора тӯбро ба канор ҳаво медиҳад. худи Самад пасиё ба Шодибек Ғафуров. Шодибек дар ин вазъият ҳамдастааш Мусинҷон Абдуғафуровро дуруст дарк накард. рақобатро мебинем дар маркази майдон. партоф карда мешавад ҷониби Меҳроҷ Музаффаров. Меҳроҷ қоидаи бозиро вайрон кард дар ин ҳолат ва баъдан ба тӯб соҳиб шуд. агар бидуни қоида вайронкунӣ ӯ метавонист тӯбро дар ихтиёр бигирад, пас бозам яке аз вазъиятҳои ҷолибтаринро шояд дар қисмати аввал мо мушоҳида мекардем. дидем ки Абдурасул чӣ гуна мавқеи худро иваз кард ки аз канори рост дар хати ҳамла бозӣ мекард. ӯ рафт ба канори чап, тӯб аз майдон берун шуд инҷо. бале давари канори ин чизро хеле хуб эҳсос карда истодааст ва ишора низ кардааст. ва мебинем ки акнун Абдурасул Раҳмонов шумораи 99 дастаи Кӯктош ки аз оғози дидор дар канори рости хати ҳамла бозӣ мекард, инак мавқеашро иваз карда чанд ҳамла аст ки аз канори чап бозиро идома дода истодааст ва дар канори рост таҳти рақами 31 бозӣ карда истодааст. инҷо Нодирбек Иброҳимов, легионери дастаи Кӯктош, инҷо аут аст ва мебинем ки Нодирбек Иброҳимов чӣ гуна иддао низ дорад ки бар муқобили қоидаи бозӣ вайрон гардидааст. паси навбатӣ ё ки партофти ҳавоӣ ба дохили ҷаримагоҳ имкон аст. Меҳроҷ бозам рақобат мебарад дар дохили ҷаримагоҳи дастаи клуби марказӣ. Азизбек Султонов ва зарбаи ӯ. дарвозабон тӯбро дошта мегирад ва мебинем ки яке аз футболбозони Кӯктош инҷо ҷароҳат низ бардоштааст. ҳуҷум идома меёбад дар иҷрои футболбозони ин даста. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. як бора се футболбоз дар замин хоб аст. ҳарте ҳам аз ҳайати дастаи Кӯктош. ин Азизбек Султонов аст ки аз хати дифоъ таваҷҷӯҳро бештар ба ҳуҷумкунандаҳо ва ба хати ҳамла равона кардааст ва ҳамчунин Нодирбек Иброҳимов ва нафари сеюм ин Муҳиддин Одилов аст ки аллакай ӯ ба по бармехезад. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки дастаи Кӯктош низ дар доираи сабқатҳои ҷоми мамлакат дар даври ягашниҳоӣ бозии аввали худро аллакай доир намуд ва ин бозӣ бар муқобили дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор буд ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир шуд. ин бозӣ яъне ки Кӯктош дар сафар бозиро баргузор кард, бозии аввалро, ва то ҷое ин як шонси хеле хуб низ аст барои дастаи Кӯктош ки дар сафар муваффақ ба задани 2 гол гардид ба дарвозаи Барқчӣ. ёдовар мешавем ки он дидор бо ҳисоби 3-2 ба нафи дастаи Барқчӣ хотима ёфта буд ва санаи 11 ва 12 август бозам бозиҳои ҷавобӣ марҳилаи ягашниҳои ҷоми Тоҷикистон баргузор мешаванд. инҷо дидем ки чӣ гуна зарбаи қавӣ ва хавфнок равон карда шуд дар иҷрои Идан Окран, аммо тӯб болотар аз дарвоза аз майдон берун шуд ва дар бозии ҷавобӣ акнун дар бозии ҷавобӣ даври ягашниҳоӣ барои дастаи Кӯктош фикр мекунам имконият бештар хоҳад шуд дар мавриди он ки
роҳхати худро пайдо созад барои марҳилаи якчаҳорниҳои ин мусобиқот. Аммо барқчӣ ки пешсаф аст, то ҷое бозам мушкилиро бештар эҷод хоҳад кард барои дастаи мизбони дидори имрӯза. ҳамлаи навбатии футболбозони клуби марказии варзиши Артиш. Муҳсинҷон Абдуғафоров бардофти ӯ ба канор, тоби ирсол карда мешавад ба маркази ҷарима гӯф ва Азизбек Султонов тавонист обрӯзада аз майдон берун намояд. аут ба нафи футболбозони Куктош аст. ва ёдовар мешавем дар мавриди бозии аввали дастаи клуби марказии варзиши Артиш Помир низ дар даври ягашниҳои ҷоми мамлакат ки бозиро бо қаҳрамони феълии кишвар ва ҳамзамон иштирокчии бозии финалии ҷоми мамлакат дар соли гузашта Истиқлол баргузор кард. ва дар ин дидор ки футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш низ ҳамчун меҳмон бигӯем бозиро доир карданд, муваффақ шуданд ки бозиро бо ҳисоби мусовӣ дар сафар бо Истиқлол баргузор намоянд. инҷо қоидаи бозӣ вайрона шуда, довари марказ ишора мекунад ки бояд бозӣ ҷараён ёбад. капитан Парвиз Қашқаров тӯбро ба пеш ба нимаи майдони Куктош ҳаво дод, аммо ба тӯб соҳиб шуданд футболбозони мизбон. Аҳтам Холбоев ба канор ва зарба акнун ба хати ҳуҷум ки се ҳамлагар инҷо омодаанд ки ҳуҷумҳоро бо суръати баланд идома диҳанд. ин Меҳроҷ Музаффаров, Нодирбек Иброҳимов ва ҳамчунин Муҳиддин Одилов мебошанд. ба бозии дуюм, бозии ҷавобӣ барои дастаи клуби марказии варзиши Артиш ва Истиқлол низ доир хоҳад шуд ин навбатбозӣ дар майдони хонагии клуби марказии варзиши Артиш баргузор мегардад ва ин чиз як имконияти воқеан ҳам бузург буда метавонад барои дастаи меҳмони дидори имрӯза ки тавонад Истиқлолро мағлуб намояд. ҳуҷуми навбатии Куктош бозам бенатиҷа. Абдухалил Боронов муваффақ мегардад дар рақобат бо Азизбек Султонов ва ҳамларо идома медиҳад. ирсоли заминию ба дохили ҷаримагоҳ, аммо Аҳтам Холбоев тӯбро нагузошт ки то ба марказ сурат бигирад ва бубинед иштибоҳ буда аз ҷониби муҳофизатгари дастаи Куктош. ин Идан Окрам буд. Парвиз Қашқаров, Мирали Муродов, фишори футболбозони Куктошро мушоҳида кунед дӯстони азиз ки чӣ гуна бештар аз ду каноре ки дастаи клуби марказии варзиши Артиш ҳамла созмон додан мехоҳад фишорро баланд мекунанд. Муҳсинҷон Абдуғафоров аз канор дар муқобил бо Азизбек Султонов ӯ аз як нафар мегузарад. Партов зарба ва гол! ҳисоб акнун 1-1 мегардад. Чӣ гуна муваффақ буд аз канори чап дар ин ҳамла шумораи 10 Муҳсинҷон Абдуғафоров ва ӯ бубинед ки партов кард ба дохили ҷаримагоҳ пас аз оне ки муҳофизатгари канорӣ Азизбек Султоновро гузашт. ҳисоб 1-1 мегардад аллакай дар қисмати аввал ва рафти бозӣ бозам ҷолибтар мешавад. воқеан ҳам ҳуҷуми хуб аз канор созмон дода шуд сараввал дар иҷрои Абдухалил Боронов ки бо суръати баланд тӯбро аз маркази майдон ба нимаи майдони рақиб бурд, вале худи ӯ аз по афтид ҳамдастааш Муҳсинҷон Абдуғафоров ба тӯб соҳиб шуд ва ҳамларо аз канор идома дод ва баъдан партов низ кард ки акнун ҳисоб баробар мешавад. бовар дорам ки идомаи рақобат бозам ҷолибтар хоҳад шуд, чун ҳар ду даста та ин дақиқаҳо воқеан ҳам муваффақона бозӣ карда истоданд. бозам фишори футболбозони клуби марказӣ бештар мешавад.
партов ба самти ҷаримагоҳ Муҳиддин Одилов натавонист ба тӯб соҳиб шавад ва дар ин ҳолат Парвиз Қашқаров ки аз дақиқаҳои нахусти дидори имрӯза андаке ба мушкили зиёд дучор мешуд дар рақобат бо суръати баланди футболбозони Куктош. Аммо ин навбат ӯ тавонист ки тӯбро зада аз майдон берун намояд дар рақобат бо Муҳиддин Одилов. Фахриддин Сафаров партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ Меҳроз метавонад худ зарба занад, аммо ин ҳолатро бозам ва чӣ гуна як зарбаи қавии дигар. бибинед инҷо футболбозони дастаи Куктош воқеан ҳам талоши зиёд карда истоданд ва Меҳроз Музафаров дар дохили ҷаримагоҳ озод он тӯбро тавонист ки дар ихтиёри хеш бигирад дар ҳолате ки се нафар ӯро иҳота карда буданд. бозам фишор дар маркази майдон аз ҷониби футболбозони Куктош мушоҳида мешавад. Абдухалил Боронов тӯбро аз даст дод. дар ихтиёри муҳофизатгарони дастаи Куктош буд, аммо қоидаи бозӣ акнун вайрон шуд аз ҷониби Абдурасул Раҳмонов. Парвиз Қашқаров зарбаи ӯ ба самти ҷаримагоҳи дастаи Куктош буд, аммо футболбозони мизбон ба тӯб соҳиб мешаванд. бо назар Одил партоф мекунад тӯбро ба канор. Азизбек Султонов паси ӯ бозам ба пеш. бубинед чӣ гуна гузариши хуб дошт дар ин ҳолат Муҳиддин, аммо то охир муваффақ нашуд ки ҳуҷумро идома диҳад. Муҳсинҷон дар маркази майдон муваффақона бозӣ мекунад. тӯб дар ихтиёри ӯ аз по меафтад ва инҷо қоидаи бозиро муҳофизатгари марказӣ Принс Артур вайрон кард ки аз ҷониби довари марказ бо корти зард ҷазо дода мешавад. акнун ба хотири ин қоида вайронкуниаш Насрулло Кабиров довари марказ дар дидори имрӯза аллакай корти зарди дуюмро низ аз ҷайби хеш берун кард. ва вазъияти маъмулӣ дар маркази майдон барои футболбозони клуби марказии варзиши Артиш Помир ба миён меояд. партоф ба дохили ҷаримагоҳ ва ё ин ки зарба ҳам бигӯем мешавад. Принс Артур Аҳтам Холбоев Азизбек Султонов иштибоҳи ин муҳофизатгар тӯбро аз даст дод. се нафар як бора аз футболбозони клуби марказӣ ба ҳамла мегзаранд ва инҷо мутаваҷҷеҳ шудем ки чӣ гуна Самад Шарифов натавонист ки хубтар бозӣ намояд. ва ё ин ки партоф мекард ин футболбоз ба ҳамдастаҳои худ, барояш фикр мекунам имконияти бештар ба миён меомад то ин ки дар мавқеи озодтар бозам қарор бигирад барои қабул намудани дигар бораи тӯб, аммо инҷо Бахтиёр Азимов талоши тӯбро равон кардан ба дохили ҷаримагоҳро дошт, аммо дидем ки Азизбек Султонов нагузошт ки чун навбати қаблӣ аз ӯ гузаранд ва партоф кунанд ба хотири ба самар расонидани гол. Баҳовиддин Холиқов зарбаи ӯ яъне зарбаи дарвозабонӣ Куктош ва тӯб аз майдон берун мешавад. капитани дастаи клуби марказии варзиши Артиш Парвиз ҷароҳат бардоштааст инҷо. ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки ин лати бардоштаи сарвони дастаи клуби марказии варзиши Артиш то куҷо ҷиддӣ аст.
ва ҳамзамон метавонем бозам таваҷҷӯҳ кунем ки имрӯз дар баробари бозии дастаҳои Куктош ва клуби марказии варзиши Артиш кадом дастаҳо бо ҳам бозӣ доранд. Панҷшер бо Хатлон имрӯз дар баробари бозии дастаҳои Куктош ва клуби марказии варзиши Артиш Помир бозии худро баргузор мекунанд. Ва ду бозии дигар бошад фардо доир хоҳад шуд ки Хуҷанд дар майдони худ Барқчиро қабул мекунад ва Истиқлол бошад ба меҳмонии Регартадас хоҳад рафт. ин бозиҳо дар доираи даври 12-уми рақобатҳои Лигаи олии мамлакат маҳсуб мешаванд ва аллакай мебинем ки бозам сарбони дастаи клуби марказӣ ба ҳайат баргашта инҷо метавонад як ҳуҷуми бо сурати дигар созмон дода шавад аз ҷониби футболбозони меҳмон, аммо Аҳтам Холбоев муваффақ шуд ки тӯбро зада аз майдон берун кунад. Расул Пайзов, Бахтиёр Азимов, Абдухалил Боронов тӯбро ба марказ ҳаво медиҳад, аммо ҳолати офсайд. Абдухалил Боронов дар хатти офсайд қарор гирифта буд ва рафти ҳуҷумӣ дастааш ба ҳамин хотир қатъ гардид. ҳуҷуми дастаи мизбон, вале ҳолати офсайд. На, инҷо ин гуна зарба задан пас аз садои штакидовар ҷоиз низ буда наметавонист, чунки аллакай ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта шуда буд ва довари канорӣ байрақчаи худро боло низ карда буд. Парвиз Қашқаров тӯбро ба бозӣ медарорад. Пас ба хатти ҳамла Муҳсинҷон Абдуғаффоров ба тӯб соҳиб шуд. Партофти ӯ ба Мирзохон буд, ба Комрунӣ Мирзохон. Аммо ин тӯб то ба дохили ҷаримагоҳ намеравад. Зарбаи кунҷӣ. Расул аз кунҷи майдон омодагӣ мегирад то ин ки тӯбро ба бозӣ дарорад. Партофт ва дарвозабон бо мушкили ин вазъиятро бартараф карда тавонист рақобат дар маркази ҷаримагоҳ ҳамоно идома меёбад. Зарба ва хеле маҳорати боло нишон дод дарвозабони дастаи Куктош, аммо ҷароҳат мебардорад. Дар ин ҳолат мутаваҷҷеҳ мешавем ду нафар ба замин хобиданд, ҳам дарвозабони Куктош Баҳоиддин Холиқов ва ҳамчунин футболбози дигари клуби марказӣ буд ки аллакай ба по бармехезад. ин Шодибек Ғаффоров буд ва аммо акнун мутаваҷҷеҳ мешавем ки дарвозабони дастаи Куктош ба чӣ рӯбарӯ шудааст ва чӣ гуна ӯ метавонад рақобатро идома диҳад ё на. духтури даста аллакай дар назди ӯ аст. дар доираи сабқатҳои ҷоми мамлакат агар бозам таваҷҷӯҳ кунем, бигӯем ки рақобатҳо чӣ гуна ки миёни дастаҳои Куктош ва Барқчӣ ҷолиб сурат гирифт ва бо ҳисоби 3-2 ба нафъи футболбозони дастаи Барқчӣ ба анҷом расид. ҳамзамон дигар бозиҳо низ хеле ҷолиб сурат гирифтанд, ба ҷуз аз як дидор ки ин бозии миёни бигӯем дастаҳои Сомон ва Хуҷанд буд.
ки ин бозӣ низ албатта аз рӯи зебогии бозии зебо буд, аммо аз ҷиҳати оне ки агар имкониятҳои дастаҳоро барои бозии баъди ӯро хат гирифтан ба марҳилаи якчаҳорниҳоӣ назар кунем, пас дар ин дидор ягона дастае ки муваффақ шуд, ин дастаи хуҷанд буд ки бо ҳисоби 4-1 пирӯзӣ ба даст оварда тавонист ва то ҷое бигӯем каме ҳам бошад имконияти худро баҳри рохат гирифтан ба марҳилаи якчаҳорниҳоии ҷоми мамлакат бигӯем бештар кардааст. Дигар дастаҳо бубинед: Хатлон Ваҳдат 0-0, Истиқлол клуби марказӣ 1-1, Локомотив Помир Исфара 4-2, Регартадаз Истаравшан 1-0, Барқчи Куктош 3-2 ва Душанбе 83 бо Сарои Камар 2-1. Ин ҳисобҳое ҳастанд дӯстони азиз, ки метавонанд дар як лаҳза тағйир биёбанд дар бозиҳои ҷавобӣ ва дар дидорҳои ҷавобӣ сабқатҳои ҷоми мамлакат дар даври ягашниҳоӣ бояд ки ҳатман яке аз дастаҳо ғолиб боянд ва ба марҳилаи баъди рохат бигиранд. аз ҳамин лиҳоз фикр мекунам ин гуна ҳисобҳо бозам метавонанд ки имкониятро барои ҳар дастае ба миён оранд. Партофти Абдухалил Боронов, аммо ӯ ҳам дастаи худро дуруст дарк накард дар ин вазъият ва ё ин ки ҳам дастаашро дарк накард. Муҳиддин Одилов талош кард, фишори футболбозони Куктошро мебинем. пас аз ҳамон дақиқаҳои нахуст бозингарони Куктош воқеан ҳам суръати бозии худро гум карданд ва дигар ба он тарзе ки оғоз карда буданд бозиро натавонистанд ки идома диҳанд. ин ҳам албатта сабабҳои худро дорад ва ин сабаб ҳам танҳо он аст ки футболбозони клуби марказии варзиши Артиш як бора фаъол шуданд ва тӯбро дар ихтиёри хеш гирифтанд ва ҳамлаҳоро пай дар пай созмон додан гирифтанд. ирсоли навбатӣ бозам ба самти ҷаримагоҳии дастаи клуби марказии варзиши Артиш буд, аммо инҷо сараввал қоидаи бозиро Нодирбек не балки Нанокран вайрон кард. тӯб ба дасти футболбозии Куктош бархӯрд. Одил Бобуназаров, Бахтиёр Азимов. Бахтиёр тӯбро дар ихтиёри хеш нигоҳ дошта тавонист. партофти ӯ ба марказ. Самад тӯбрабоӣ дар иҷрои футболбозони Куктош. мутаваҷҷеҳ мешавем. Муҳиддин Одилов касеро пайдо накард ки ҳарчи зудтар ба хати ҳуҷум таваҷҷӯҳро зоҳир намояд. баъдан ба марказ. Принс Артур ба канор. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст бар муқобили Фахриддин Сафарзода ва ҳуҷум идома меёбад дар иҷрои футболбозони клуби марказӣ. На, бозам ҳолати нобозӣ аст инҷо. вақти асосии дидори дастаҳо дар қисмати аввал ба анҷом расид ва довар 2 дақиқа вақти иловагӣ таъин кард Партофти Абдухалил, аммо ка ягоне аз ҳамдастаҳояш дар маркази ҷаримагоҳи рақиб қарор нагирифтанд. аз ҷумла Муҳсинҷон Абдуғаффоровро метавонем қайд намоем. Беҳроҷ Музаффаров фишор овард ба муҳофизатгар ба Комрони Мирзохон, вале тӯбро дар ихтиёри хеш нигоҳ дошта тавонистанд футболбозони клуби марказии варзиши Артиш Помир. Абдухалил Боронов метавонад ҳуҷумро идома диҳад. на, чунки Азизбек Султонов аллакай тӯбро аз назди пои ӯ гирифт. рақобат дар маркази майдон. Самат Шарифов қоидаи бозиро вайрон кард дар ин ҳолат ва мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамин чанд лаҳза вақти боқӣ мондае ки аз ҷониби довари марказ таъин шудааст. тӯб дигар бора аз аут ба бозӣ дароварда мешавад аз ҷониби Фахриддин Сафарзода. рақобат идома меёбад. метавонанд ҳуҷумро идома диҳанд футболбозони клуби марказии варзиши Артиш ва аз канор ин ҳуҷум идома низ меёбад. Шодибек Ғаффоров дар дарвозабон ба Ҳовиддин Холиқов муваффақ шуд ки тӯбро дошта бигирад. Абдурасул Раҳмонов бозам ба канори худ баргашта ҳуҷум идома меёбад. Муҳиддин Одилов
партофтиу ба марказ, хеле ҳам гузаришёрӣ дар иҷрои Одил Бобоназаров. партоф мекунад Одил, тӯбро ба канор, метавонад ин ҳолат хавфнок бошад. мутаваҷҷеҳ мешавем, имкон аст барои ирсоли тӯб ва Парвиз тавонист ки тӯбро зада аз майдон берун намояд. баъдан садои хуштаки довар низ баланд мешавад. дӯстони азиз, қисмати аввал миёни дастаҳои Кӯктош ва клуби марказии варзиши Ардиш бо ҳисоби 1-1 ҷамъ баст гардид. пас аз чанд лаҳза ба нимаи дуюм бармегардем.